сокинони пойтахти афғонистон аз болоравии нархи маҳсулоти асосии ғизоӣ ва норасоии маводи дороворӣ шикоят мекунанд. Сокинони Кобул мегӯянд, ки ҳоло дар пойтахти Афғонистон мушкилоти даромад ва қобилияти таъмини худ бо маводи мавриди ниёзи аввал ба миён омадааст, хабар медиҳад ТАСС. Сокинони Кобул мегӯянд, ки бинобар гум шудани даромад ва болоравии нархҳо ҳоло масъалаи зинда мондан дар мадди аввал меистад ва роҳияи ноумедӣ пеш аз ҳама аз таҳдиди фақр ба вуҷуд меояд. Пас аз ором шудани вазъ дар кӯчаҳои Кобул, сокинони маҳаллӣ аз мушкилоти ба вуҷуд омада шикоят карданро сар карданд. Нақлиётҳои ҷамъиятӣ аз кор монд. Дар роҳҳо танҳо ронандагони таксиҳои хусусӣ ва соҳибони автобусҳои хурде ҳастанд, ки аз гарон шудани сӯзишворӣ шикоят мекунанд. Нархи бензин дар муқоиса бо аввали моҳи август 20 ё 40% боло меравад. Навбатҳо дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ба банақшагирӣ ва ҳисоб кардани чизе имкон намедиҳад, мегӯянд ронандагон. Мағозаҳои хусусӣ ҳоло ҳам кор мекунанд. Болоравии нархи маводи ғизоӣ ба он далел аст, ки қариб ҳамаи онҳо аз Эрону Покистон ворид карда мешаванд. Ва илова бар ин, коҳиши пули миллӣ низ метавонад ба эҳсосоти ҳам фурӯшандагон ва ҳам харидорон таъсир расонад. Нархи орд 30%, сабзавот 50%, баъзе ғалладонагиҳо ва инчунин бисёр дороҳои заруриро ёфтан душвор аст, мегӯяд сокинон. Илова бар ин, дар пойтахти Афғонистон расидани дороҳои зарурӣ аз қабили аспирини муқаррарӣ ба вуҷуд меояд. Қайд карда мешавад, ки баъзе мушкилот аз маҳдудиятҳои гирифтани пули нақд дар бонкҳо ба вуҷуд омадаанд. На бештар аз 20 000 афғонӣ ё $200 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. Ҳатто барои гирифтани маблағҳои ночиз одамон маҷбуранд дар навбатҳои бузург барои сабти ном истанд. Илова бар ин, ҳоло ҳам интиқоли байналмилалӣ низ маҳдуд аст.